ассалому алайкум дӯстони азиз ва подписчикони муҳтарам, дӯстдорони сомонаи канали Авто ТВ, мардуми ютуб, мардуми Разватан ва мардуми сарбаланди тоҷик. дӯстон, имрӯз 13 марти соли 2026 бениҳоят навори ҷолиб кардем баҳри шумо. бале бардори азиз, чӣ хеле ки дар аблошкаи навор хонара диден, дар ҳақиқат ҳамон нархта ҳаста дӯстон. дар навори имрӯза чӣ аст? 4 квартира аз Душанбе, 2 аз Ваҳдат, 1 аз Ҳисор, 1 дигар аз Варзоб, 1 хонаи заминӣ аз ноҳияи Хӯросон ва сохтори ҳавзҳо барои об низ бардори азиз дар навори имрӯза дар реклама хулоса ҳаст. агар боша хона, мошин, замин, квартира, мол, маҳсулот, техникаҳо, метавонед ки дар рақамҳои рӯи навор буда чикор кунед, бардоро муроҷиат кунед. WhatsApp, имо, Telegram, хулоса гап ҳамаш ҳаст. навомадагиҳо, меҳмонҳо, хоҳишмандам аз шумо лайк ва обуда шидан фаромӯш накунед. хулосаи гап ки қисса кӯтоҳ, мақсад олӣ. мегзарем ба эълони аввал. мо бардори азиз ба сохтани ҳавзҳои 4 ва 6 куба барои захираи оби нӯшокии тоза оғоз кардем дӯстон. дар шаҳри Душанбе ва Панҷакент ба роҳ мондаем. чӣ хеле ки дидем дӯстон, тӯли 15 сол аст ки дар ин соат таҷрибаи корӣ низ дорем ва коре ки мо мекунем бардорҷоно кафолат низ дорад, яъне ки гарантия хатӣ. ҳангоми сохтани ҳавз бардорҷоно ба шумо ягон намуди бочкаи оҳанӣ ва пластикӣ тамоман лозим намешавад. барои дархост рақамҳоро дида истодаем дӯстон. 926 16 95 95 WhatsApp ва ҳам дастӣ аст. дар ноҳияҳои дурдасте ки ӯ тарафо да шумо бардорҷонои ма оба мехарен, ана марҳамат занг бизанен, баран ако шумо да ҳавз бисозан барои оби тоза. 15 сола бардоро таҷрибаи корӣ аст. 15 сола ва корҳо низ гарантия хатӣ. рақамҳоро гуфта гузаштем дӯстон, боқӣ занг задан аз шумо мондасте халос. мегзарем ба эълони дуюмон. жалка набаша шербачаҳо, дар ин рӯзи боронӣ омадем, видео кардем. ҳамон лайкҳои бесима бизанед, аз шумо ҳеҷ чиз намера. подписатсия кунед, хоҳишмандам аз шумо бардорҷоно. хонаи фурӯшӣ бибинед ака. нархаш бо муомила мешавад. дар ноҳияи Хӯросон аст. бача 9 дар хона 45 сотиқи замин. ин шутка нест. 9 дар хона дорад 45 сотиқи замин. дар ноҳияи Хӯросон ҷамоати айнӣ деҳаи навзамин. ҳолатҳои хонара бинем бардорҷоно. сасияни хитон баҳо битен. хулосаи гап ки навор аз сабабе ки бениҳоят дароз буд давондемаш. мактаб масҷид наздик аст. ин тарафда об ҳастай. барқа бардорҷоно кафолат намедиҳам, барое ки тарафи деҳад аст. можед бид кадом вақт хомӯш шавад. дурӯғ дар моҳи шариф яъне ки шарт нест. рақамҳои 558 96 0008 WhatsApp дорад ва ҳам дасти ака. ҳаммом, ҳоҷатхона ҳамаш ҳастай бардорҷоно. ҳавлӣ бошад ҷои дар кӯли стяжка кардагӣ. гулзор бардорҷоно ҳама шинондагӣ. хулосаи гап хона бо тамоми условияш. нархи хонара нагуфтан. адделни боз маслиҳат мекунем, мега акамон замин чам метавонед ки бардоро адделна савдо кунед. тамоми ҳуҷҷатҳо ҳаст. ягон мушкилӣ намешавад дар ин масъала. агар ягон мушкил шид бардоро метавонед ки ба мо муроҷиат кунед. боз кори шуморо мо ҳал мекунем. дӯстон, ба маълумот шумо бирасонам. агар нархи хонаҳо бошад, дар аввал ва ҳам дар охир рақамҳои мо ҳаст, метавонед ки ба мо муроҷиат кунед. анам хел рафта аз наздик видео навор мекунем. дар ин тараф касе ки агар чорбока намуга, агар бениҳоят ҷои олӣ аст, сотиқашам калон. хулосаи гап ки зиндагӣ идеал мегзарад дар ин тарафҳо. мегзарем ба эълони сеюмон. агар ягон баланд зада бошад, Ваҳдат дар деҳаи Хоҷабойқул, хона дошиёна. боз дӯстон, як хонаи фурӯшӣ гуфтем дар шаҳри Ваҳдат аст. Метавонем ба дар дуни деҳаи хона. Хоҷабойқул дӯстон. аз райони ҳамин хидди шаҳри Ваҳдат максимали гирем 4 километр дуртарак аст. меҳмонхона аст. максимали 4 километр. ин хона бошад дӯстон, хонаи меҳмонхона, занакона, ва дорои 9 дар хона ва 6 сотиқи дигар замин дорад.
нархш 850,000 сомон. бо тамоми услугаш, қонуну қоидааш қатӣ бардор кардаган акамон ва яки мадар осли маблағ дохтор. اینجا خونه анаи دیگه. хонаҳоро дӯстон шумо метавонед ки Кухониш. 2 акавдудар шида бихаред. این پاگری. чанқаитон мерасад ای бам камони. 425,000 сомонӣ агар ки ду Баня. баробар бошед метавонед ки ана Баня. ки хонаи калони кушод як ایناش зиндаги حجت خونه. озод ایناش همجا خونه. ایناش دیدان خونه خونه. بگیر. اینا با یک تا دیگه حجت خونه. بعد آقلم داره. 850,000 میذاریم сомон به خونه. 550 55 45 میشه. 44 ватсап дорад акамон дар ми рақамҳо ва ҳам дастӣ. наздик ба чи аст? мактаб аст, наздик ба чи аст? метбон, ба дорухона. хулосаи гап ки тамоми هسته. хизматрасони дӯстон میشه وای تا. дар تو ин میتاج. тарафо من این بدی میتاج میبرد. میبرد ина میتاج. бирем бардору рақамҳоро гуфта гузаштем. аз наздик як маротибаи дигар хонаро ба чашми сар бибинед. агар маъқултон бошад таби дил метавонед ки шумо харидорӣ кунед. аз номи канали ман ҳатман бардорро занг занед боз муомила. бибинед дӯстон, боз як квартираи бениҳоят олии дигар нарха 310,000 гуфтанд. боз гуфтанд додарҷон биги нарха мақсад бо азонтар мон. роҳи газа ки дидааст? аз ҳами корвон мешнем бардоро автобусҳои агар ки хато накунам ана панҷам мерава тарафо. хулосаи гап ки дар гипразем як ҳуҷра 30 метри квадратӣ 295,000 сомонӣ. 295,000 сомонӣ боз муомила бо тамоми қонуну қоидааш. рости даи доме ки бардоро ҳаст зиёда аз 15 ё ки 16 оила зиндагӣ мекунад. шумо агар ки харидорӣ кунед ана ҳамин як ҳуҷрара 30 метри квадратӣ аст. ҳамом ҳоҷатхонаш якҷоя ҳаст, кухниш ҳаст. хулоса хона холӣ, ремонташ замонаи бардоро, ҳуҷҷатҳо ҳама ҳаст. ду то рақам гузоштагем занг бизанед. боқи маълумотро аз худ яка пурсен, лайкои бесима фаромӯш накунед. мегзарем ба эълони панҷумон. боз як квартираи фурӯши дӯстон дар душанбе аст, дар ноҳияи фирдавсӣ, дар ҷимтепа. бача ҷимтепада дар ошонаи сеюм айни ҳол се дар хона 70 метри квадратӣ 380,000 сомонӣ. ҳозир боз бардоро амин доман нишон метам, хутун бибинем боз рақамҳои 711 боз 11 98 47 ватсап ва ҳам дастӣ аст. марҳамат муроҷиат кунед дӯстони азиз. дом бошад доми се ошонаак аст. ана амин квартирам дар сеюм ошона қарор дорад. обу свети доимӣ аст мега акамон дар ин тараф. ремонтш бошад падабои кардагӣ тайёр, документҳо ҳама 100%. маршруткаи 41, автобуси 27 қариби хонада мегзарад. мағоза ва аптек, масҷиду мактаб ин нуқтаҳо наздиканд. эълони шашум мегзарем бардоро. боз як квартираи фурӯшӣ дар шаҳри душанбе. ин ҳам дар ҳамон фирдавсие бардоро, дар ноҳияи фирдавсӣ. ду ҳуҷра дорад 60 метри квадратӣ 320,000 сомонӣ. айни ҳол ака нарх гуфта истоданд. ҳолати хонара хутон бибинед. састани бардороҷоно баҳо битен ва рақамҳои гузошта шудада ҳатман ва ҳатман занг бизанед. 911 17 11 66 ватсап дорад акамон ва ҳамдастӣ. ошонаш бардорҷоно амиқа ки дар ошонаи сокилӣ аст. аз ман хафа нашавед бардоро, дар ошонаи сокил қарор дорад, яъне ки падбалӣ ҳуҷҷатош ҳаста. мегзарем инак ба эълони ҳафтумон. боз квартираи фурӯши дӯстон дар ошонаи дуюм, ана дар шаҳри душанбе, поёни корвондай, поёни корвонда бардоро. ду комната 50 метри квадратира дар ихтиёри шумо мегзорада. нархаш бошад 310,000 сомонӣ. айни ҳол гуфта истоданд. акнун бардоро ин хона бигем ки 100% тайёр нест ки омада жин зиндаӣ кунед. кори мелич ҳам дорад. мелиш камтар кор дор бардоро. 945 44 48 88 ватсап яка ва ҳам дастӣ. ҳолати хона бошад ремонт падабои кардагӣ. дар дим ошона бардоро мегзарен, зиндагӣ мекунен. ҳамом ҳоҷатхонаш ҷудо мешавад, техпаспорт ҳастай.
ё аниқтараш навастройкан идому навшидаган. Элони 8 мегзарем дӯстон. дар сентри хидди шаҳри Ҳисор як дуҳуҷрага 40 метри квадратӣ дорад. дар доми Себистон меган дӯстон. дар шаҳри Ҳисор дар сентр рӯбарӯи доми Себистон. ду комната 40 квадрат 300 000 сомонӣ нарх. рақамҳои 107 99 охираш бошад 4 то 7. акара дастишта ҳатман занг бизанед. ҳамон ҳоҷатхона бардоро ҷудо мешавад. ремонти хона бошад нав, наздик ба садик, ба мактаб, ба поликлиника ва супермаркет ва масҷид дӯстон. ҳамин нархе ки 300 000 сомонӣ гузоштаанд боз каме муомила дорад. мега камон масъалаи ивазӣ несте бардоро. обу свет и тарафот доимӣ ҳаст, яъне ки алиш намешавад. элони ниҳм мегзарем бардоро. боз квартираи фурӯшӣ дар варзоб аст. шахеле ки дар аввали навор гуфтем, дар деҳаи Кулписта ду ҳуҷра дорад 53 метри квадратӣ. абдошкара дидем бардоро дар омада видеоро тамошо кардем. ана ҳамин хона ҳамин аст. 255 000 гуфтем ду ҳуҷрага 53 метри квадрат. ҳолати хона бениҳоят олӣ. бардорои дар варзоб буда ина марҳамат ана дар ошонаи дуюм қарор дорад. ана ҳамин квартира ина фаромӯш накунед. ҳолат бошад бо ремонт. ҳамон ҳоҷатхонаш бошад санузел, яъне ки як аст. техпаспорт дорад. рӯ ба рӯи заводи арсикола. аз роҳи калон то хонара қариб 2 километр роҳ аста мега. тамоми нуқтаҳои хизматрасонӣ чӣ аст? наздик аст. боз квартираи фурӯшӣ дӯстон дар шаҳри Ваҳдат. бовар ки агар дар рамазон агам сен шалпашд бачаам лайкои бесима бизанед. аз шумо хоҳиш, агар хобтон бурдеса боша бедуршинед подписатсия кунед. ду комнатага бардору дар шаҳри Ваҳдат дар бозорчаи Гилистон 48 метри квадратӣ аст бо нархи 305 000 сомонӣ. ремонт бениҳоят идеалӣ. рости аз шаҳри Душанбе як хонаро аз наздик рафта видео кардем. мошинмон дар пробка камтарак манъ шид. мардуми шаҳри Ваҳдат ба мо об ва дудона хирмо доданд ки гуфтан бардору мусофир ҳастем, шумо рӯзотона вақт шава бикушоед. бениҳоят бовар кунед, агар дар дилам ҳамин ҷо шид. меҳру муҳаббат ба мардуми Ваҳдат зиёд шид. рақамҳои 0202 555 44 002 бардоро занг бизанед. элони 11 ҳаме ки лайкои бесима бизанед бардоро. аз шумо ҳеҷ чиз намерад подписатсия кунед. ана хе хона бошад молу маҳсулот техникаҳо дар рақамҳои рӯи навор буда ҳатман муроҷиат кунед. мо дар хизмат шумоем. ва касоне ки бардоро аз он ҷумла геймер ҳастен, яъне ки бозингар, бозии PUBG меган, ана Call of Duty ба монанди Free Fire, дигар умуман ҳамин бозиҳои онлайнӣ агар монета UCCP дар кор шавад мефурӯшем. дар рақамҳо муроҷиат кунем. хулоса мо дар хизмат шумо. то наврҳои оянда паноҳтон ба худо дӯстон.